зиёда аз 70 соли дар давлати шӯравӣ зиндагӣ кардан, хуб бисёр чӣ бигем нишонаҳои рушд пайдо кардем. зиёёни нав пайдо шуданд, мардум зиёдтар шуд, фарҳанги мардум тағйир ёфт ва дигар дастовардҳое ки дорем мо мадди назар онро карда наметавонем, ҳуқуқ надорем. мадди назар кунем ки намин шӯравӣ хато буду ё ки мо рушд накардем. ин чиз хатои курнамакӣ аст. билохира дигар ба ғайри курнамакӣ дигар ҳеҷ чи нест. агар давлати СССР намешуд, сатҳи зиндагӣ ана ҳамин тумбони ҳизори Афғонистон ҳозир дар ҳамин Тоҷикистон буд. ҳамун сатҳ мо зиндагӣ мекардем, ҳамун салов, ҳамун хоку, ҳамун ароба, анами тиру туфанги анамин. барои ҳамин ворид шудан дар ҳудуди СССР барои Тоҷикистон бисёр дастовардҳои зиёд додааст. ва имрӯз баъзе нишонаҳои СССР-ро вақте ки мо нест мехоҳем кунем, ҳеҷ мумкин нест ки мо таърихи худамонро нест кунем. давлат таърих дорад. дигар ин ки бибинед ҳамин бинои раиси ҷумҳурӣ ки собиқ бинои раиси ҷумҳур ба қавли мусафидои мо як ҷои баракат аст. охе ин донаи баракат мегӯянд, одам ҷои бараката чапа намекунад. охе хона падарша чапа намекунад, мумкин нест. охе ман бовар дорам ки таҳлилгарон ва сиёсатмадорон ба раиси шаҳр дуруст ҳоло маълумот надоданд ва раиси шаҳр ҳоло тасмим нагирифтааст. ҳарчанд раиси шаҳр ҷавон ҳам бошад, бовар кунед тафаккуру фаҳми шу аз баъзе академик баланд аст. ман шахсан дар суҳбати кӯтоҳи 10 минутаи ҳамин раиси шаҳр будам. тафаккур, ақл, фаросат, тамкин, қадрдонии ҳамин кас аз баъзе академик баланд аст. мо би тасаввур намекунам ки ҳамин кас розӣ шавад ки ҳамин қасра хуб бикананд. розӣ намешавад. гап дар сари меравад дигар, масалан театри лоҳтӣ ё ки чойхонаи роҳат. бибинед ин се чизе ҳаст ки ном доранд, яъне брендан. ино баъзе нафарҳое ҳаст ки имрӯз зери идеяу идеологияҳои сиёсии ғарб ғалтидагиянд. ҳамун идеяҳои сиёсиву идеологияи ғарб як мақсад доранд ки дар Тоҷикистон ягон нишони шӯравӣ яъне рус набошад. тамом. ино як чӣ мехоҳанд, нишони рус ҳамиҷа набошад. ҳамин СССР ҳамаша бикана партоянд. тамом, дигар ягон чӣ намехоҳанд. дигар ин гапбозӣ аст. дигар ин ман бино месозам, баландошона месозам, меъмориёт фалон, ин гапҳо афсона аст.